салом алайкум бародарон, иншоллоҳ ҳаматон соз ҳастин, хуб ҳастин. Аз ҳамин рӯз эътиборан бародарон, компанияи Рӯи Сафед фаъолияти худша дар YouTube оғоз мекунад бо номи компанияи Рӯи Сафед. Дуруи бародаро, хоб бисёриҳо бародар барои перескат граница ба самолёт навистесанд, чӣ хела яка 10,000 12,000 ягон машиника ягон чи ҳастай. Не бародаро, чизе ки ҳастай как надай бародаро, иншоллоҳ 100% гарантия метем. Чӣ хел мисол мегирем, шумо агар ай Москва боше, мо шумода билети Москва Самара туда обратно мегирем. хоб вақте ки шумо ай Москва меоем, мо шуморо да Самара қабул мекунем. шуморо таксиҳо меоянд, аэропорт мегиранд, граница иншоаллоҳ бо амри Аллоҳ мегузаронанд, меорандтона. Баъд ай граница омадан шуморо ба гостиница мебаранд. Гостиницада дорем бародаро ҳуҷраҳо барои зану алоҳида, ҳуҷраҳо барои мардҳо алоҳида. хоб уҷада ҳаста якум этаҷда бародаро чойхона, мақсад авқот ҳама чи ҳаста бародаро, чизе ки мехоҳӣ марҳамат медуроӣ мехӯрӣ бародаро. ҷои хоб аз ҳисоби мо. хоб вақте ки шумо ба регистратсия то ки наздик шид, ба детелҳо меоянд, шуморо аз ҷои истодагитон аз гостиница мегиранд, аэропорт бурда мемонанд. ҳисоб кунед бародаро, Москва туда обратно билет, самолёт туда обратно билеташ, хоб такси туда обратно, хоб гостиница. ҳамаш дар дурӯш ай Москва 10-12 ҳазор дани время рафтестай. ай тамоми ҷо ҳастай бародаро, мақсад ай Санкт-Петербург менависанд бачаҳо, ай Казан, ай ҳама ҷо ҳастай бародаро, не ки нақшон фарқ мекунад. мақсад мо шуморо примерда Москваро овардистем. хоб бози отзивҳои клиентҳоро мемонем, мақсад чӣ шароитҳо ҳастай, ҳамаша бо худтон мебинед. баъд бахшиш барои клиентҳо ки сёмка карда рӯй кардан камтарак качествои видео ҳастай. ай ҳаматон узр мехоҳем, бине бародари худтон баҳотием. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бачаҳое ки ай тарафи Сафед меоянд, инохе меоянд Самара да мефуранд, граница мегзаранд, медуроянд. Инҷа меҳмонхона мақсад мебинанд, ин мошино мебаранд меоранд. инҷа меҳмонхонаи мардум мебуранд, поёниш ва ресторан айнохе. Медунед инҷа калидор, инҷа мақсад ҳамон ҳоҷатхона, ҳамон ҳама чиш унивалин қоидави. инҷа мешинанд, авқот мехӯранд. инҷа мақсад обҳо, мороженик ҳама тарафа. инҷа чӣ авқоти фора, манту, ош, шӯрбо, чизи форашона онҷа бухай телевизор доранд. инҷа телевизор фората любоиш тамошо. нема хеле братано, ягон чи вай накне, ин бачак инҷа вай мекунад. служит кариста. ин ҳоҷатхонаи женской, не мужской. инҷа ҳама қонун қоидави шхатия. боло мебуроем навбати ҷои хоб меҳмонхона. мақсад инҷа боло мебурой. анаи оина, анаиҷа креслоҳо барои шиштан. инҷа меҳмонхона, мақсад гирдиамида беҳад калона. инҷа курпачаву болишт молиш ҳама чи ҳаста, қонуну қоидави шхатия. инама хеле меҳмонхонаҳояй. инҷа хай мардако хо меран бо ин истишда, бо ини тарафушда ҳуҷрачаяй. инҷа хонаҳода занако ҳастанд, барои занако мақсад. инҷа отдельно ҳуҷраҳода мемонанд. инҷа хо меранд, мақсад ҳар отдельно хонача ҳуҷрада, мақсад комната. инҷа балконай мешинӣ, ҳамаш қонуни қоидавияй. чӣ хеле авқот фурата авқот. ина мо омадем, насиб дина мо омада будем, граница гузаштем. мо ҳанаки ирӯз шавхо рафтем ба ҳазур, как положено хо рафтем. ини ирӯз мебуроем мерем, насиб карда боша ба соатҳои 10-11 шав мебиёянд хучон, мебаранд аэропорт бисер мекунанд. мерем ба манзили макон мерасем. мақсад ягон чизе вайш нестай. ина паспортҳоуна гирифтем.
ина мигратсион комуна гирифтем. Ҳама чӣ фурата боло лубочи об пов мегирӣ мехирӣ ина 100% мигратсион комуна гирифтем. бародаро ако апои азиз мақсад ина биёед ширкати рӯи сафед 100% гарант ширкати без ягон проблема мебаранд меёрандтунанд. як 4 соата 5 соата раҳай барои граница мегзаранд медуранд амҷо одих мекунанд бо чун мебиёнд амхе мебаранд аэропорт мефуроранд гиселтон мекунанд ба манзили аконтуна мерасед. бохе ҳамат худованди нигаҳбон боша сарбаланду хонобод боше. акай Синатулло номерош ҳаста инҷа. ина бачаҳко дӯстони азиз инҷа мо дорем бародарое ки тоҷикан узбекан қазоқан қирғизан амҷа ҳама мерава мебиёянд новобаста ай чиш. ина акалар қандай бордӣ қандай келдӣ ҳуҷралар қандай корлар ҳамаси яхшима яхши ётибтизма ҳамаси яхши мана бирга келибтиз бирга кетамиз ҳамаси нормални карочи келин авиакасаи рӯи сафед ба ҳазур мебарам ёратун аст тамоми қоидаи қонуни ширкатӣ ягон хе проблема нест. номерои акаи Синатулло поён дамимонам. ҳай будурӯи занг бизанед. худованд нигаҳбонтон бошад.